тамошобинони азиз, барнома як ба як аст ва он нафароне ки бо мо ҳастанд, ман сипосгузорам, зеро ки бо мо хело ҳам вақт ҷолиб гузаштааст. Умарҷон Қобилов, Абдурахмон Нурматов имрӯза меҳмонони қадри мо, ва хуш омадед боз мегӯям. қисми дуюми бозӣ 3 дақиқа вақт дасту кушод озод мефаҳмонед то андозае ки акои Абдурахмон фаҳмад. Ва шумо низ ҳаракат мекунед ки аз имову ишора, чашму қош, бинӣ, даҳон, даст, пой метавонед ҳамҷо худро пар кунед, ба инҷо занед, мақсад акои Абдурахмон фаҳмад. Қабул? Қабул. Ва 3 дақиқа вақт. Аввал 5 минут 3 дақиқа вақт. Мураззими овоз хоҳиш мекардем ки каме садоро оҳиста-оҳиста баландтар сахне, оҳиста-оҳиста. Тайёр. Хуб, карам калимаи осон аст, мефаҳмида бошанд? Карам ки чи? Карам. Саб шудӣ? Не, тафтиш. Карам. Қалам. Қариб, молед, хуб. Ҳозир омода мекунем. 3 дақиқа вақт. Якум калима, бузи ришдор. Бузи ришдор. Бузи ришдор. Бале, бинёяд хуб. Ва қутии партов. Қутии партов. Мусул партоя. Ба тоҷикӣ. Қутии партов. Қутии мусул парто. Мусора гирон партоед. Қутии партов. Қутии парто. Бинёяд хуб. Амма бача. Амма бача. Амма бача. Аҷоиб. Сандалии кӯмурин. Сандалии кӯмурин. Сандали кӯмурин. Аҷоиб ку. Телефони мобилӣ. Телефони мобилӣ. Телефони мобилӣ. Телефони мобилӣ. Аҷоиб. Калимаи душвор. Калимаи душвор. Калимаи душвор. Калимаи душвор. Аҷоиб. Камераи назоратӣ. Камераи назоратӣ. Камераи телевизион ми. Камераи назоратӣ. Камераи назоратӣ. Аҷоиб. Шими дароз. Шими дароз. Шими даро. Ҳисобченкунаки барқӣ. Ҳисобченкунаки барқӣ. Ҳа. Ҳисобкунаки барқӣ. Ҳисобченкунаки барқӣ. Аҷоиб. Зани раис. Зани раис. Дуртар. Дискотека. Зани раис. Костюми классический. Зани раис. Нафаҳмидам. Зани раис. Нишон дед, хуб нишон дед. Занро нишон дед, раисро нишон дед. Зани Келини. раис. Сакс. Зани раис. Келини. Зани. Вақт рафтаи судааст. Зани. Не, охирон калима дигар нест. Вақт рафтаи судааст. Зани раис. Келин дамод ми, ароси дамод ми. Зани 30 раис. сония вақт. Дискотека ми, нафаҳмидам. Занакро нишон дед. Зани. Духтари мӯдарост ми. Раис. Нашнаведед. Шунидед? Раис басна. Ишгам нафаҳмидам. Даст сония вақт. Раисро нафаҳмидам, занаш нафаҳмидам. Зани раис. Вақт ва охир расидем телефонам. Мураззим садоро пас кунед. Нахуд зани раисро нашносед. Абдурахмон Нурматов. Нахуд мама нигоҳ кунед. Зани раисро нашносед. Зани раисро нишон меохед. Каме. Ако одама айбат меёд чӯ Не. Зани раис. Зан зебо. Зан бо ҳамеаш зебо аст. Зани раис. Не, хайр. Занҳои меҳрубон ҳар яки шуморо мо эҳтиром мекунем ва албатта чун Омарҷон Қобилов гуфтам аз акои Абдурахмон ба мо хоксортар ҳастанд, барои ҳамин ҳамаро як хел мебинам. Бо як чашм, бо як нигоҳ. Хуб, идомаи барномаи як ба як писанд омад. Шумо танҳо як калимаро дарёфт накардед ба фикри ман, зани раисро дарёфт накардед? Ман рости гап то барнома омадаам. Тайёр идида? Ман
چه میگه بازم در هیجان با فکرم فرزانه که اخیرا کلمه گفتیم اشکال نیست. فیلم داریم خانم آینده نگاه کنم هر خیلی های گفتی دیدم زن رئیس نگفته نکی. باید عجایب سوختی سوخت من نفهمیدم که میتونم خواهی خیلی من رئیسو خود استودیو تو شما هم رئیس که برنده رئیس که برنده گالف میتونم دارم گاز سوخت بود بو یا خلا رئیسو رئیس کن. رئیس گاز که میشکم خوب тамошобинон азиз барномаи як ба як аз Умарҷон Қобилов Абдурахмон Нурматов ин дам моро шод карда ҳисодам чун яку маротиба акои Абдурахмон Нурматов таронаи беҳтарини худ барномаи мо рангин сохт ва боз навбатро ба акои Абдурахмон Нурматов гурӯҳи Шоҳин аз телевизиони Салом шоми шуморо зебо мегардонад ва мо низ ҳаракат мекунем кӯшиш бар он мекунем ки боз ба шумо хушҳолиро бахшем. Таронаи навбатӣ акои Абдурахмон Нурматов мо бошад пас аз якчанд лаҳза бармегардем ва мебинем ки акои Абдурахмон ба Умарҷон чӣ гуна мефаҳмонанд бо дастони кушода. Мебинем. Саволои мана қин намонтон. Не, мо ҳаракат мекунем. барномаи як ба як. Хуб, ино гуфтан калимаи душвор ро намедиҳед ми. Мо ҳаракат мекунем ки калимаҳои надро. Хуб, бо мо бошед, бо мо хуб аст.